нависанда маъруф бобоҷон 75 сола шуд. Ба ин муносибат дар толори Коҳи Суғдиёни шаҳри Хуҷанд маҳфили илми адабӣ баргузор гардид, ки дар он дӯстдорони адабиёти муосир ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва вилояти Суғд иштирок намуданд. Тоҷибой Султонӣ мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд номаи табрикотии раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро қироат намуд. Устод маъруф бобоҷони гиромиқадр, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд бо камоли эҳтирому ифтихормандӣ шуморо ба муносибати 75 солагии рӯзи мавлуд табрику таҳният менамояд. маъруф бобоҷон беш аз 55 сол инҷониб барои рушди адабиёти тоҷик саҳм мегузорад. Вай хатмкардаи Институти давлатии омӯзгории Ленинобод, ҳозира донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мебошад. Аз моҳи феврали соли 1968 то соли 1986 дар Кумитаи телевизион ва радиои давлатии Тоҷикистон ҳамчун муҳаррири калон мудири шӯъбаи мухбирони ҷумҳурӣ фаъолият карда барои тарбияи кадрҳои ҷавон саҳми босазо гузоштааст. эҷодиёти маъруф бобоҷон байни адибон ва кулли зиёиён сазовори эҳтиром мебошад. маъруф бобоҷон яке аз симоҳое мебошанд, ки тамоми фаъолияти хишро баҳри пешбурди адабиёт, санъат бахшиданд. имрӯз устоди арҷманд маъруф бобоҷонро ҳамагон мешиносанд, эҳтиром мекунанд ва аз асарҳои бою рангини ин шахс ҳама баҳраманд шуданд. маъруф бобоҷон аз соли 1986 то соли 1990 ба ҳайси раиси маркази тарғиби адабиёти бадеии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ва солҳои 1990-1995 раиси созмони ҳифзи ҳуқуқи муаллифи назди шӯрои вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон адои вазифа намудааст. ҳамчунин вай сарварии ҷамъияти китоби вилояти Суғдро ба ӯҳда дошт. айни замон бошад маъруф бобоҷон ҷонишини раиси шӯъбаи суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон мебошад. аввалан ташаккур ба ҳамаи шумо ки инҷо омадид. як баҳона шуд ҷашни 75 солагӣ банда ғариб ки ба дидори ҳамдигар расем. ман аз нафароне ҳастам ки одамони кӯҳна аз асри гузашта, аз нафароне ҳастам ки бисёр хушбахтам. маъруф бобоҷон аз шогирдони боистеъдоди Ҷалол Икромӣ, Боқӣ Раҳимзода ва Эминҷон Шукоҳӣ мебошад. вай беш аз муаллифи 30 китоби бадеӣ буда дар асарҳояш дастовардҳои даврони истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тараннум гардидааст. ашъори нависанда ҳамчун арзишҳои волои маънавӣ, инсонгароӣ, ватанпарварӣ хонандаро ҳидоят мекунад. дар маҳфили илми адабӣ ёрону пайвандон соҳибҷашнро табрик намуданд. гуфта мешавад, ки ба қалами маъруф бобоҷон маҷмӯи ҳикояву очеркҳо, повесту романҳо тааллуқ доранд, ки бозгӯи фарҳанги баланди миллии тоҷик мебошад ва хонандаро ба ватандӯстӣ тарбия мекунад. соҳибҷашн маъруф бобоҷон узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, аъзои иттифоқи журналистони Тоҷикистон мебошад. вай дорандаи ҷоизаи адабии ба номи Камоли Хуҷандӣ, корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳрванди фахрии шаҳри Хуҷанд мебошад. гузориши Ганҷина Олим ва Аъзамҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.